ба нақли муқимҷон бо гузашти солҳо машғулиятҳояш ҳам иваз мешуд то ба он даме ки як амри тасодуф дар соли 2020 сабаб гардид ва ӯ камераи наворбардориро ба дасташ гирифт. Ростиш 2019 охирош саршави 2020 як духтари тоҷик анҷа тӯй дошт шавҳар мекард. Як каса занг задем гуфтем ки мода вай дар кора камерачӣ дар кора 30,000 рубл гуфтам. Яъне як навора гирифтан 30,000 рубл ба мо лично ма худам ма гуфтам ки охи 30,000 рубл як тӯй як моҳа ойлики моай. Ҳамира мо яъне ма барои худам як хулоса решение баровардам. Назди модарам омадам, бо модарам суҳбат кардем, гуфтем ки ҳамин хелай мо бояд ки ҳамин камераро бигирем. Модармон як чанд пули хичон додам, мо як чанд пули дига як бародар дига қарз кардем. Ҳамин 30,000 рублда ман ҳам камераро харидагим, ҳам общий комплект ба компютеру, ба калонка, яъне барои монтаж тайёр будам. Харидам, туи ин каса гузарондем, яъне ия ба душворӣ харидагим, ия бигем қарз кардагим, худам ба як ҳолати нохубам будам, шароитам хубам набуд. Як номус буд ки нахоҳ ки мо мардуми тоҷик мақсад пеши ҳар ярдай кач кунем. Агар не ма ягон бор дар даст камера нагирифта будам, ма там кнопкаи ҳам сирхат чиҷихда наметонистам ҳамин камераҳои замонавия. Бо ҳамроҳии яъне як ду бародар доштем, якаш Маъруфҷон, Хуршедҷон ёрдам карданд мора ки чӣ гуна истифода бурда мешавад камераро. Истифода бурдем, туя гузарондем, ҳамин туя тамом кардем, дигар туёда бигем барое ки моро бишиносану я мардуми мо сархам нашаванд, ҳатто 5,000 рубл даву 3,000 рубл дарафтем, туи мардума гузарондем. вақте ки бори аввал туйро ба навор гирифтед, албатта ин як маъракаи хотиравӣ аст, таърихӣ аст барои ҳар як нафар. Тарс набуд ки шояд хуб сабт кардан наметавонед, шояд маъракадор хурсанд намешавад аз сабти шумо? Ростиш то рӯзе ки камераро дар даст гирифтан, ҳамон як рӯз вақт дорем, ҳамаги як чанд соат вақт дорем. Мо ҳамин фикрро дар сармон буд, гуфтем мабодо туи мардаке безеб сиёмка мекунем, не ки ҳамин як одама номус нанг бисёр бақувват мекардаем. Мо ҳамин нангакияне ки номусакӣ гирифтем, дар дастмон гирифтем. Мо аввали навор кардан як аҷоиб як история ки ба кнопкаи сабт меҷиқам, мегӯм сабт кунам, ба ҷои кнопкаи сабт кнопкаи суръавай ҳам кнопкаи сабт гирӣ дора, ҳам ба аксгирӣ дора. Аввал ба ҷои яъне видео рафтам сурат гирифтам як чанд та. Баъд вай ҳамроҳам дид, гуфт бародар гуфт ин суратай гуфт. Сабт гуфт дар рӯи экран яъне рақамҳо мебуроянд. ҳаминҷа сар шуд, сиёмка кардем. дрени туйда як ҷошда аёдам биромада кнопкаи сабта буҷиқам як 3 минут, не як 5 минут далаке рафта. Тамом, айхе тарс надоштам. Тарс биге ки тарс, не тарс надоштам. аввалин маблағе ки гирифте чанд рубл буд аз ҳамон аввалин туятон? ин туе ки ба навор гирифтем, ин бепул буд. ҳамихе гуфтам ку ҳамихе рафтем ёрдам кардем, ду як духтараки тоҷик буд. Баъд дуюм навормон буд 5,000 рубл. Як туя рафтем 5,000 рубл гузарондем, пас аз он 3,000 рубл рафтем. чорум туи мо бепул буд, бепул буд. Баъд ай 5,000 боло шуд. ҳозир бошад, худоро шукр, дигар шудагӣ. ин аз соли чанд буд ки шумо аз 5,000 рубл шурӯъ кардед? соли 2020, саршави 2020. ҳозир нархҳо баланд рафтааст, не? ҳозир як навор гирифтан, ака мардуми агар ба мардуми яъне ҳамин мардуми ҳамин Россия муроҷиат кунӣ ва ё пули калон талаб мекунанд. Мо бошем 25-30,000 рублда ҳам навор мекунем, ҳам акс мегирем, ҳам ҳамёро монтаж мекунем ба воситаи диск.